ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҳамун духтари тоҷике ки дар Эрон буд. Як чанд рӯз пеш видео кардем, барои ӯро кӯмак кардан ки $1350 дар кораиша ва ман ҳоло дар ин видео дар кадом ҳолат кори мо чӣ хел пеш рафтеста гап мезанам ва якбора отчётам шумода нишон медиҳам чанд қадар сум ҷамъ шид, чанд қадар дига дар корай ва ҳам и зани тоҷике ки дар Эрон аст. Ман ира хичам гуфтам ки яъне ки ҳолатоша ман медонам дар кадом ҳолат қарор дора айни замон, лекин ман гуфтам шаки ҳамун гапҳое ки мисол да ман гуфтагия хотиррасон кардагия ҳолатша ҳамро ба як галасҳавое бига, то ки ман дар шумо нишон бидем. Ҳоло ман жда дорам бихона SMS-а ва галасҳавоеша иншоаллоҳ ки дар ин видео мемонам, гӯш мекунед шумо. Ва то чанд қадаре ки худам медонам ман чиша бояд дар шумо бигум, ҳозир чӣ хеле ки ваъда дода будам. ҳозир якум ман бояд дар инҷа шумода нишон бидем ки чанд сум мо тонистем ҳамроҳи шумо ба ёрдами шумо бо дастгирии шумо аз ҳами $1350 чанд сумша тонистем ҷамъ кунем. Медорем Райфайзен банк, яъне ки мо ҷамъ карда тонистем дар айни замон дар картаи мо шидаи $25579 рубл, яъне ки дар инҷа камтар пеша и як чанд рубл дига бидак дар ин карта. иша ман ба хотири хайр мемонам. мақсади гап чие ки ман назорат кардагем ки то ҳамин вақте ки кори мо рафтеста дар ҳамин карта ягон переводи дигар нашава. Ягон перевод дигар нашава. Ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки чизе ки меояд чиста аями шава ва вақти отчёт доданда ман мисол сарнагун нашам. ҳозир шумо диден чанд қадарай ва тамоми отчёта пурра да дуруш дар омада. мақсад обши отчётора история дорозай. ҳамаира ман видеои пурра дар телеграм канал мемонам. бидурин тамошо кунем. бародаро инем қадар сум ҷамъ шидагиай. биёен ҳаракат мекунем ки ҳамин зана бирорем аз ҳамин мушкилӣ. шумо мебинед ки ҳоло хеле дар корай барои $1350 шидан, темболи бо курси рубли қадар арзонай, лекин ин занак аллакай саросима чӣ хеле ки шумо медонед аз видеои пешина шумо медонед дар кадом ҳолат қарор буд ва ҳолати як ҳолати ҳастае ки ра фақат теска кардастиян, саросима кардастиян ва аз ҳамада мушкили дигаре ки айни замон назди мо омадагия и ҳамое ки ҷоида ки ӯ истодагӣ буд. чӣ хеле ки шумо медонед дар як боғ истодагӣ буд. ҳамон боға просто нигоҳ мекард, ҳамон зашоти ҳамон ҷо истодагӣ будак, лекин соҳиби боғ ҳамун территория ки ҳамин истодагия бояд ҳамунҷора мефурӯхта ба савдо монда. чӣ хеле ки ира гуфтаиста ҷора холик. Ман дар ҳамин боғе ки зиндагӣ мекунам, ҳамҷа 1-2 ҳафта пеш ҳамун соҳиби боғ омада будам, ҳамун хазаин мо гуфт ки боғ ма фурӯшда мондам, мақсад пулам дар кошта бояд бифурӯшимаш. гуфти ҷота биё, мақсад ҷота биё, ягон ҷо бояд барои худат ҷо биёвӣ, иҷора бигирӣ ки ман боға фурӯхтанӣ мумкин ки соҳиби одамое ки нав ин боға мехаранд мумкин ки иҷозат натан ки қачон зиндагӣ кунӣ. хай ман ки хеле шароити надорам ки бирам оз ягон ҷо иҷора бигирам, ягон хона бигирам. ба зора ва ба илтимос кардам дар пеши пош ки мақсад маро иҷозат бите, ман дар ҳамҷа то рафтан мақалан зиндагӣ кунам. иншоалло ки ба ҳамин корам барор бигирам, мерам ватанам мерам. гуфт ки наметонам хеле то рафтан тава, хай як ҳафта вақт. ай байн ҳамин як ҳафта ногузашта як 5-6 рӯзаш гузашт ки дар сар ҷои намоз будам. аср будак занаш қатъӣ омадан ҳамиҷада. соҳиб боғ омада занаш дар ҳамҷа доду бедод кард. ба тарафи ма дод задеса мега ҷота биё, ма боғ ма фурӯхтаниям. зани ҳами соҳиби боғ мега. қатъӣ занаш омад ҳами соҳиби боғ мон. занаш камтар сахт гап зад, ба тараф ма дод зад. ту чӣ хеле одами ҷота биё, ма чӣ мекунам мега, боғ ма фурӯхтаниям. хеле дар ҳаққат хубӣ кардем, бо ҳамин қадаре ки чӣ кард, занаш камтар бо таънамам зад. най чӣ надори ягон соҳибе ки мақсад пулат роӣ кунанд, най барои худ иҷора бигирӣ, ё ки чӣ хеле давлат дорӣ, мега ки давлат чӣ хеле давлат дорем ки давлат дар фикри шумо нест, шуморо ёрдам намекунад. дар дигар кишвар мақсад хеле дармонда ва бечора мешавед, дар майдон мемонед. ман дар пеш поям зана ғалтам, ман ӯро илтимос кардам ки мара ҷоза бите, ман ягон ҳафтаи дига дар ҳамҷа бестам, ба хотире ки пул надорам ягон ҷо иҷора бигирам. ман хеле шароити надорам ки ягон ҷо барам барои худам хона бигирам. як зани танҳоям, мақсад ба кор кардани хонаҳо дар як ҳафта 2-3 бор ки ҳами дачам ҳам хонаҳо дамо бояд тоза мекунам. барои худ манам қадар пул ҷамъ карда метавонам 100-200 тумане ки мара метан. ман хеле шароит надорам. мирам гуфтам худтон медонед охи ӯ саҳнаро одам ба номус медид, дар оқа гапое ки мара задак одам ба номус медид, ба маргаш розӣ мешид. ман дар ҳамун замон ки ҳамун одама зора кардам дар пеши пояш шия мазҳаб ғалт дидам, илтимос кардам
ба худо ба маргам розӣ шидам, ба маргам бовар мекунед? خلاصی گپ برادر که وضعیت بده قرار دارم. حیران موندم که کجا میرم، خانه کی میرم، یگان کسم ندارم که مرا یاردم کنه، جای رفتم ندارم که برم در آنجا بستم تو رفتن. من برای همو برادرانی که در خدا خیر میکنین چه گفتنیم؟ از همتون اولش میندار هستم. یک جهان تشکر. انشاءالله خدا هم برکت هر یک خیر کرده شما رو برمیگردونه، پاداش هم میبینین و گفتنیم که اگر امکانیت باشه یک دستگیری کنین. من در همین وضعیت بد قرار دارم، میخوام به وطنم برگردم. انشاءالله در حق هر یک آدمی که در ما برای خدا خیر میکنه، مرا دستگیری میکنه، انشاءالله که دعای خیر میکنم، انشاءالله که ای طرف الله بزرگم پاداش هم میگیرین. حالا اگر ما успел накунем ира тез мисол гуфтаиша ки хема дасто вақтам бите барои рафтан, вале голосовоймона голосовойша мемонам шумо гӯш кунен. Мисол вақт чам бутам чи ҳам кунам, лекин мо бояд саростима шем барои чӣ хотир ки допустим вақти додагиша агари успел накуна барои баромадан, бо маҷбурае ки айсари ин сумое ки ҷамъ шудагия барои ҳуҷҷатош бо магарим роӣ кунемша, чтобы ки ягон ҷо бигира бо времена беста кор уже бо ақиб мезана. Барои ҳам касое ки мехоҳен ҳами хоҳара, ҳами модара, ҳами аппаратчиҳое ки қабул дорем кӯмак кунем, биен як просто як шаврма нахӯрди ҳамин рӯз, ҳеҷ гап надора, ягон чӣ надора, лекин тамошо кунем ки чанд ҳазор одаме ки ҳамин видеоро тамошо кардаги боша, агар ҳама кунам ҳамин кӯмака, мо ин одама аз ин вазъият мебарорем. Барои одамое ки ҳар хел гапҳое чӣ мезананд ё ки бовар надоранд ба ин ситуатсия дигараш, бале бар вақте ки якум видеош баромад гуфт ки чандин блогерҳо мақсад ҳамин корро кардагиам, мара кӯмак накарданд, мадам баромадан дигар блогерҳо дар инҷа бисёр гап чишида ки мақсад блогерҳое ки уже гап задагия ҳатто номош нагуфтагиам ҳам нестанд, всё равно ӯ уже дар хатар худшона ҳис кардесиян. Барои он хотире ки мо ин номуро баъдан мегем бошем, барои ҳам хотир мақсад мебироянд ама алоха ки братани хел нестай ӯ хел нестай ва ма ира гуфтам гӯш кун мара. Барои страховкаи худи ма мақсад гарчанде ки ҳуҷҷатоша камера кардагия, гарчанде ки аз дуруни пасҳоса рафта видео кардагия, ма ира гуфтам ки мақсад чунин вариант мемонам. Суми ҷамъ ки мо кардесем, суми билета, суми штрафта спорданаш бояд бишава. Ҳами хеле гуфт ки бале. Гуфтам ана ҳамин сума барое ки мо уверен бишем, билета онлайн ту ному фамилияро мегӯи, ма через интернет онлайн ма худам ҳамин карта мегирам билета. Вақте ки сум ҷамъ шид, билета рейс песта мегӯ мера мепари. Онлайн мешава гирифта. Ва суми штрафта барои виза иш ҳам прямой роӣ мекунем. ҳамон одаме ки бояд ҳамин корро ту дару пардохт кунӣ, қатъи связ мекунӣ мора. Короче ма автоматик перевод мекунем, яъне ки ҳамин одам ин соат ҳам набахшед, яъне ки ҳамин одам дар дасташ сума намеқапад. Агар ки шумо фикр кунед ки машини кия ё ки дигарша, хем ма медонам ин ҳолати нестае ки дар ин соат неки. Ма медонам ин ҳолати нестае ки дар ту бовар накунӣ, фикр кунӣ ки машини ки ё ки ягон кор дигарш, неки ҳастанд всё равно одамое ки мебироянд ҳам хеле гап мегӯянд ки ин дуруға ё ин ки ӯ духтар ба дигар кор рафта, ё ҷо ба дигар кор рафта, ба дигар чӣ рафта, тебе какая разница, ту кӯмак кардан мехоҳӣ, кӯмак намехоҳӣ накун. Гап мо нагуфтаистем ки духтар чӣ кора ё ки вазифааш чӣ буд ё ки чӣ барафта ё ки чӣ бехелӣ шида. Мо эксперимент нагзарондаистем ки бигӯем об ё ин ку сабаб ша бибинем чӣ бехелӣ шида ё ки мо як каса тарбия надодаистем. Мо да муроҷиат кардан ки дар чунин мушкилӣ задам, бикунед ма кӯмак илтимос. Метонем кӯмак карда биё кӯмакш кунем, наметонем гапи лишни чӣ дар кора. Фикр ҳақиқатан дар комментария бинависем, видеои ояндара фаромӯш накунен интизор буданша ва видеоҳои пешинаро фаромӯш накунен тамошо карданша. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Фикротон дар комментария бинависен. Видеода буфуратон лайк монед, нафуратон ҳеҷ.